Салом алейкум бародаро, подписчико. Мезун омадагим имрӯз кам барф гирифтага дар худе ки кодарам даем. Ин хеле эзуна оварда ҳастем, чӣ хеле ки мебинӣ. Ина бачаҳо вазифа қатӣ. Эзума майдак ҳастада. Эзума чени печка майдак ҳастада. Народа наи вазифа буд. Инҷа алови чой майда ҷӯшида ҳастада. Я Исмонбек аст. Дафтардеки дарайхон хартем кодара. Инаи мошини хидмат тилох бор кардем. Изма борш кардем. То лави борто шул нав изма қафара. Майда бор мекунем. Мошинам гарм кардем. Барф урак ҳастад. Якм барф эсти. Инҷа мезана. Новогодний снег. Бародаро. Биҳай савзиха. Тайёрӣ ба зимистон барои хинак нахиришав. Fark, alloy fark. Ko'rib borish vaqtida va u farqni kim bebini shoxmola kargi bo'ladi. Ay barodari vaqtan xina chiday sodas. Testa bor kan raftan raftoki raho beziba. Mina qapqadi dar avos telo. Yangi nami xel, hay mekini mayda. Ай бародаро дар фанои Аллоҳ бошед. То видеои дигар.